Дар давоми 2 сол то 60% афзоиш ёфтааст, таҳқиқ хоҳад кард. Ба сурати умум тазоҳуроти Ереван пароканда карда шуд ва ҳукумати Арманистон машғули баррасии вазъият ва иҷрои ваъдаҳои худ аст. Аммо гуфта мешавад, иддае аз тазоҳургарон, тахминан 300 нафар, дар майдон боқӣ мондаанд. Дар тазоҳуроти Ереван таҳлилгарони ғарбӣ изи сиёсӣ меҷӯянд ва мегӯянд, агарчи он ба хотири як масъалаи иҷтимоист, вале ҳадафи сиёсӣ дорад, зеро дар миёни роҳбарони тазоҳуркунандагон Рафи Аванесян, раиси ҳизби Мерос ва собиқ вазири корҳои хориҷии Арманистон, низ ҳаст. Вай ҳамчунин дар интихоботи ахир дар баробари Серж Саркисян иштирок карда, шикаст хӯрда буд. Вале худи Аванесян ба хабарнигорон таъкид кардааст, ки ӯ дар ин майдон на ба ҳайси сиёсатмадор, балки ба унвони як инсон ва як шаҳрванд қарор дорад. Ниҳоят, маъмурони полиси Арманистон хиёбони марказии Баграмянро аз тазоҳургарон холӣ карданд. Ҳаракати нақлиёт дар хиёбон ба роҳ андохта шуд. Дар байни маъмурони пулис ва тазоҳургарон кашмакашҳо сурат гирифт. Маъмурони пулис баъди он тазоҳургаронро аз майдон ронданд, ки онҳо гуфтанд, сангарҳояшонро ба назди қароргоҳи президент мебаранд. Дар партави доир шудани тазоҳурот ва парокандашавии он, нозирони авзои Арманистон мегӯянд, ҳукумат дар ин кишвар тавонист сари вақт вазъиятро ба даст гирад ва нагузорад, ки доираҳои хориҷӣ аз он истифодаҳои сиёсӣ намоянд ва вазъиятро ба самте пеш барад, ки ба монанди дигар кишварҳои минтақа аз зери назорат берун равад. Агарчи эътирозҳо дар майдони Баграмяни шаҳри Ереван ҷанбаи ғайрисиёсӣ дошт ва сирф ба хотири як масъалаи иҷтимоӣ ё иқтисодӣ мардум ба майдон баромада буданд, аммо бо тӯлонӣ шудани он ва вориди ҳафтаи дуюм гардиданаш, баъзе доираҳои дохилӣ ва хориҷӣ оҳиста оҳиста ба он оҳанги сиёсӣ доданӣ шуданд. Ва ин тазоҳурот дар замоне баргузор шуд, ки дар шаҳри Кишинёв, пойтахти Молдова, ҳам тазоҳуроте баргузор ва мардум хостори пайвастани Молдова ба кишвари ҳамсояи Руминия шуданд. Аз ин ҷост, ки баъзе коршиносон дар Ғарб саросимавор пешбинӣ карданд, ки акнун мавҷи тазоҳурот дар кишварҳои аврупоии Шӯравии собиқ оғоз шудааст ва онҳо метавонанд мисли Украина роҳ ба сӯи Аврупо дар пеш бигиранд. Аммо дар Арманистон ҳукумат тавонист пеши роҳи ин равандро бигирад ва акнун интизор меравад, ки то 1 август мушкиле, ки ба хотири он иддае аз мардум ба хиёбонҳо омада буданд, ҳал мегардад ва ин кишвари собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ метавонад оромиши суботи худро ҳифз намояд. Шумо бинандаи барномаи таҳлилии «Нигоҳи дигар» аз шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон ҳастед. Дар идома вазъи Яман ва Мисрро баррасӣ хоҳем кард. Рӯзи 6 июлро нозирони авзоъ барои Яман пурқурбонитарин ва хунбортарин рӯз дар 3 моҳи гузашта номидаанд, зеро 3 моҳ аст, ки ҳамлаи эътилофи кишварҳои арабӣ иборат аз 10 кишвар болои Яман барои сарнагун кардани ҳусиҳо, ки тоза ба қудрат расидаанд, идома дорад. Ва дар рӯзи 6 июл дар натиҷаи ҳамлаҳои ҳавоии кишварҳои арабӣ болои Яман якбора 176 нафар, ки дар байнашон ҳам низомиён ва ҳам ғайринизомиён буданд, қурбон шуданд. Ва бинобар ин ин рӯз як рӯзи махсус дар таърихи нооромиҳои Яман дониста шуд. Боҳрони Яман аз он ҷо сарчашма гирифт, ки моҳи марти имсол гурӯҳи ҳусиҳои шиамазҳаб ҳукуматро дар ин кишвар ба даст гирифтанд ва Мансурҳодӣ, президенти ин кишварро, сарнагун сохтанд. Президент Мансурҳодӣ ба Арабистони Саудӣ гурехт ва пас аз чанде Арабистони Саудӣ ва боз нӯҳ кишвари дигари арабӣ эътилоферо ташкил намуда, барои кӯмак ба бозгардондани Мансурҳодӣ ба қудрат дар Яман ҳамлаҳои ҳавоии худро болои ин кишвар оғоз намуданд. Инак 3 моҳ аст, ки ҳамлаи ҳавоии кишварҳои арабӣ болои Яман идома дорад, аммо ҳанӯз натавонистанд ҳусиҳоро аз қудрат сарнагун кунанд. Ҳукумати Мансурҳодӣ дар Яман ва ҳамин тавр пуштибонҳои ӯ дар ҷаҳони араб мегӯянд, Ҷумҳурии Исломии Эрон ҳусиҳоро пуштибонӣ мекунад, то ки онҳо қудратро дар Яман ҳифз намоянд. Аммо Эрон аз тарафи худ инро рад намуда, кишварҳои арабиро сабабгори идомаёбии буҳрон дар ин кишвар мехонад. Шиддат гирифтани нооромӣ дар Яман ва талафоти зиёди инсонӣ дар ҳолест, ки Талошҳо барои расидан ба як оташбас миёни ҷангиёни ҳусӣ ва ҳукумати дар таъбид будаи ин кишвар ҷараён дорад. Созмони Милали Муттаҳид саъй дорад то тарафҳоро ба қатъи амалиёти ҳавоӣ ва даргириҳо, ки аз 26 март сар шудаанд, моил кунад. Таи беш аз 3 моҳи амалиёти эътилоф бо ҳадафи гирифтани пеши роҳи ҳусиҳо аз шимол ба саросари Яман ҳудуди 3000 нафар кушта шуданд. Буҳрони кишвари арабии Яман пеш аз ҳама низом миёни Эрон ва Арабистони Саудиро, ки чандин сол боз ба сурати пинҳон ҷараён дошт, рӯи об баровард ва акнун ҳар кадоме аз ин ду кишвар, ки худро қутбҳои сиёсии ҷаҳони ислом мехонанд, якдигарро сабабгори буҳрони Яман меҳисобанд. Намояндаи Созмони Милали Муттаҳид дар Яман Ван дер Клау таъкид намудааст, ки ғайринизомиёни Яман амалан дар доми ҳамлаҳои ҳавоии эътилофи арабӣ ва шӯришиёни ҳусӣ гирифтор шуда, ҳатто имкони гурехтан ба минтақаҳои амнтарро надоранд. Вале мутаассифона ҳам ҳомиёни президенти фирорӣ ва ҳам ҳомиёни шӯришиёни ҳусӣ дар пайи қудратнамоии худ дар Яман ҳастанду рӯз то рӯз вазнитар шудани вазъияти инсонӣ касеро ба ташвиш намеорад. Ҳанӯз равшан нест, ки оё эътилофи арабӣ ҳусиҳоро сарнагун карда метавонад ва агар сарнагун ҳам кунад, оё бо ҳамин буҳрони Яман хотима меёбад? Ва агар эътилоф аз ҳамлаи ҳавоӣ хаста шаваду дигар роҳ ба ҷое набарад, оё боқӣ мондани ҳусиҳои шиа дар сари қудрат барои кишваре, ки аксарияташ суннӣ ҳастанд, чӣ паёмаде ба бор меорад ва оё ин дафъа сунниҳо даст ба шӯриш намезананд? Ҷанг дар Яман яке аз печидатарин ҷангҳо ба ҳисоб меравад, зеро дар ин кишвар якбора чанд қувва бо ҳамдигар барои қудрат мубориза мебаранд, аз ҷумла сунниҳо, ки ба таври анъанавӣ қудратро дар даст доштанд, шиаҳои ҳусӣ, ки акнун чанд моҳест пойтахти ин кишварро таҳти тасарруфи худ қарор доданд, гурӯҳи Алқоида ва гурӯҳи Давлати Исломӣ. Ҳар кадом аз ин ҷонибҳо манфиати худро ҷӯё буда, аҳолии осоиштаро ҳамарӯза зери оташи даргириҳо қарор медиҳанд. Барои раҳоӣ аз ин вазъият аҳолии осоишта худро ба берун аз кишвар мезананд, аммо муҳоҷират на ба ҳамаи онҳо муяссар мегардад. Бархеи онҳо ба дасти террористону одамфурӯшон меафтанду баъзеи дигар дар баҳру уқёнусҳо ғарқ мешаванд. Аммо аз ин гирудорҳо ва бартариҷӯиҳо дар Яман барои мардуми ин кишвар танҳо қурбонӣ, оворагӣ, таназзули иқтисодию фарҳангӣ ва ба маънои томаш бадбахтӣ боқӣ мемонад, на чизи дигар. Қазияи Яман намунаи равшане аз ихтилоф миёни кишварҳои исломӣ аст. Дар солҳои гузашта ҳамеша мусулмонон ва кишварҳои исломӣ аз он нигаронӣ мекарданд, ки кишварҳои ғарбӣ ба умури дохилии онҳо мудохила мекунанд ва дар байни онҳо ихтилоф меангезанд. Вале акнун дар Яман метавон гуфт, ки як гуна ҷанги мазҳабӣ роҳандозӣ шудааст, ҷанг байни сунниҳо ва шиаён, ва мутаассифона ин ҷанг рӯз то рӯз доманаи худро васеъ мекунад. Дар ҳоле ки бе ин ҳам ҷаҳони ислом даргири нооромиҳои дигар аст ва дар ҳоле ки гурӯҳҳои зиёди террористӣ монанди гурӯҳи Давлати Исломӣ, Ҷабҳатуннусра, Алқоида ва Толибон дар ину он гӯшаи ҷаҳони ислом ба ноором кардани вазъият машғул ҳастанд, дар Яман бевосита худи кишварҳои исломӣ натавонистанд қазияро ҳал кунанд ва мутаассифона боиси амиқтар ва решадортар шудани буҳрон гардиданд. Яман на танҳо аз ҷиҳати мавқеияти ҷойгиршавӣ, балки аз назари бофти миллӣ ва мазҳабиаш яке аз кишварҳои печида дар ҷаҳони ислом маҳсуб мешавад. Дар ин ҷо шиаён ва сунниҳо зиндагӣ мекунанд, ки акнун ҳар кадом дорои нерӯҳои мусаллаҳи худ ҳастанд ва агар кишварҳои муҳими ҷаҳони ислом монанди Эрон ва Арабистони Саудӣ кӯшиш накунанду ин қазияро хомӯш насозанд, он метавонад ба бисёр кишварҳои дигар ҳам нуфуз пайдо кунад. Ва ҳоло дар бораи Миср. Ҳатман таи чанд рӯз ва ё ҳатто чанд моҳи гузашта шумо номи гурӯҳе ба ном Давлати Исломиро шунидаед. Ҳамон гурӯҳе, ки дар қаламрави Сурия ва Ироқ ба амалиёти террористӣ машғул аст ва метавон гуфт, ки аз рӯзи пайдо шуданаш на танҳо вазъи ин ду кишвар, балки хеле аз кишварҳои дигари ҷаҳони исломро ноором кардааст. Аммо имрӯз сухан аз нооромиҳо ва даргириҳои ин гурӯҳ дар Ироқ ё Сурия нест, балки дар Миср аст. Миср яке аз кишварҳои бисёр муҳими ҷаҳони ислом аст. Худи Миср чанде пеш аз як буҳрони сиёсӣ берун омад ва акнун оҳиста оҳиста қадам ба сӯи суботу оромиш мегузорад ва хеле аз коршиносон мегӯянд, оромиш дар Миср ин ба маънои оромиш дар ҷаҳони араб аст. Аммо ҳафтаи гузашта садои пои гурӯҳи Давлати Исломӣ ногаҳон дар Миср шунида шуд, ки ҳеҷ кас интизорашро надошт. Дар минтақаи саҳрои Сино ё тавре дар Аврупо мегӯянд саҳрои Санай, гурӯҳи Давлати Исломӣ бо як ҳамлаи ғофилгирона 70 нафар аз низомиёни Мисрро кушт. Албатта, ҳукумати Миср дар амалиёти бобароре тавонист ин ҳамларо хунсо кунад, вале худи пайдо шудани гурӯҳи Давлати Исломӣ дар шимоли Африқо, дар кишвари бисёр муҳими Миср ва он ҳам дар саҳрои Сино ва дар наздикии канали байналмилалӣ ва оброҳаи муҳими Суэц, таҳлилу баррасиҳои зиёдеро дар атрофи нақшаҳои ояндаи ин гурӯҳ ба вуҷуд овардааст. Таҳлилгарон мегӯянд, худи саҳрои Сино барои гурӯҳи Давлати Исломӣ аҳамияти хосе дорад, зеро ин ҳамон минтақае аст, ки соли 1967 Исроил дар як ҷанги 5-рӯза онро аз Миср ба тасарруфи худ даровард ва ин минтақа наздик ба Исроил аст. Ва ин аст, ки агар то имрӯз нисбат ба фаъолиятҳои гурӯҳи Давлати Исломӣ дар Ироқу Сурия таваҷҷӯҳи чандоне намешуд, бо наздик шудани он ба марзҳои Исроил аз як тараф ва ба шимоли Африқо аз тарафи дигар, акнун ҷаҳон ба сурати ҷиддӣ ба масъалаи фаъолияти гурӯҳи Давлати Исломӣ менигарад. Минтақаи Синои Миср аз замони ҷанги арабу Исроил дар асри гузашта то кунун чунин даргириҳоро надида буд. Дар як рӯз дар ин минтақа 150 кас кушта шуд. Ҷангиёни гурӯҳи Давлати Исломӣ дар минтақаи пайдо шуда даст ба амалиёт заданд, ки касе пешбинӣ намекард, зеро Миср аз майдони аслии фаъолияти гурӯҳ, яъне Ироқу Сурия, хеле дур аст. Ин аст, ки ҳодисаи мазкур на танҳо Миср, балки ҳамсоягони онро ҳам ба ташвиш овардааст. То ҷое ки Мисру Исроил барои амалиёти муштарак бар зидди ин гурӯҳ гуфтугӯҳои худро оғоз карданд. Агар ин гуна ҳамкорӣ сурат бигирад, он аввалин бор хоҳад буд, ки Исроил ба як кишвари арабӣ дар ҷанг бар зидди гурӯҳи дигари арабӣ кӯмак мекунад. Аммо таҳлилгарон мегӯянд, амалиёти муштараки Исроилу Миср бар зидди гурӯҳи Давлати Исломӣ аз назари таблиғотӣ ба фоидаи ин гурӯҳ хоҳад шуд, зеро дар тамоми ҷаҳони исломӣ аз ин қазия истифода хоҳад кард ва кӯшиш хоҳад намуд, ки бар асоси исломият ва арабият ҷавонони бештареро ба сафҳои худ ҷалб созад. Ва шояд наздик шудани Давлати Исломӣ ба марзҳои Исроил маҳз бо ҳамин ҳадаф сурат гирифта бошад. Ба андешаи коршиносон, беҳтар он аст, ки артиши Миср мушкили Давлати Исломиро дар қаламраваш бо қувваи худ ҳал намояд, зеро ин гурӯҳ ба тозагӣ дар Миср сар бардошта, ҳоло дорои қувва ва имкониятҳои зиёде нест. Ва агар Миср дар амалиётҳои зидди Давлати Исломӣ Исроилро низ ҳамроҳ кунад, шояд дар набарди низомӣ пирӯз шавад, аммо набарди таблиғотиро бой медиҳад. Нигаронии мардуми Миср аз Давлати Исломӣ ба монанди мардумони дигар кишварҳои арабӣ ба он хотир аст, ки пешвоёни гурӯҳи Давлати Исломӣ тамоми арзишҳои муосиру замонавиро, чӣ динӣ бошанду чӣ дунявӣ, зидди исломӣ медонанд ва ҳар касеро, ки мухолифи ақидаи онҳост, кофир хонда, қатлашро ҷоиз мешуморанд. Бисёре аз таҳлилгарон ба ин боваранд, ки гурӯҳи Давлати Исломӣ ва ҳомиёнаш дар саросари олам бо шиорҳои динӣ ва адолати исломӣ мехоҳанд аз эҳсосоти динии мусулмонони олам сӯистифода намуда, ҷавононро ба тарафи худ ҷалб намоянд. Тибқи омори Созмони Милали Муттаҳид, дар натиҷаи ҷангҳо дар Ироқу Исроил, ки тавассути ё ба муқобили Давлати Исломӣ сурат мегиранд, то имрӯз дар маҷмӯъ 15 миллион нафар овора шудааст. Дар як нигоҳи куллӣ метавон дид, ки аз нисф зиёди Ироқ дар ҷанг оғушта аст. Дар Сурия низ тақрибан ҳамин вазъият аст. Сарҳади байни Ироқу Сурия кайҳост, ки вуҷуд надорад, ва ҳоло агар ҷои пои ин гурӯҳ дар Миср ҳам боз шавад, ин хатари ҷиддиест барои кулли минтақа. Аз замони пайдо шудани гурӯҳи Давлати Исломӣ ва дигар гурӯҳҳои террористӣ, ки бо он ҳамовозанду барои як ҳадаф меҷанганд, борҳо гуфта мешуд, ки бояд тамоми ҷаҳон, чӣ ҷаҳони ғарб, чӣ ҷаҳони ислом, муттаҳидона бар зидди он мубориза баранд. Вале дида мешуд, ки баъзе қудратҳо ҳатто аз гурӯҳҳои террористӣ ҳам барои расидан ба ҳадафҳояшон ва ё ҳадди ақал барои заиф кардани рақибонашон дар минтақа истифода мебаранд. Вале акнун ки гурӯҳи давлати исломӣ поро хеле фаротар аз минтақаҳои таҳти тасарруфи худ гузоштааст, як бори дигар бонги изтироб зада шуд ва акнун бори дигар ин ҳақиқат худро нишон дод, ки нигоҳи дугона ба терроризм метавонад барои ояндаи ҷаҳон хатарнок бошад ва ҳеҷ кишваре дар олам наметавонад худро аз фаъолияти ин гуна гурӯҳҳои террористӣ дар амон биҳисобад. Бинобар ин бояд тамоми ҷаҳон якпорча ва содиқона бар зидди терроризм дар ҳар шакли он ва дар ҳар нуқтае аз ҷаҳон мубориза баранд ва онро решакан кунанд, вагарна суботу оромиши ҷаҳон ба хатар хоҳад афтод. Бинандаҳои арҷманд, ин буд барномаи таҳлилии нигоҳи дигар аз шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон, ки дар он мо кӯшиш кардем нигоҳи дигар ва нисбатан муфассале дошта бошем ба баъзе рӯйдодҳои муҳими минтақа ва ҷаҳон, ки имрӯзҳо дар маркази таваҷҷӯҳи расонаҳо қарор доранд. Касоне ки ин барномаро аз оғоз надидаанд, метавонанд шакли пурраи онро баъд аз як рӯз дар сомонаи интернетии шабакаи якум, ки инак дар тарафи рост мебинед, тамошо кунанд ва низ агар фикру мулоҳизаҳое дошта бошед, онро ба суроғаи электроние, ки дар тарафи чап мебинед, ирсол намоед. Мо бо камоли майл эрод ва пешниҳодҳои шуморо ба назар хоҳем гирифт. Саломату сарбаланд бошед.